Салому алейкум бародар. алейкум басалом акаҷон. Хубит инҷи Шукри иншаллоҳ. худо, шукранаи худо. Ай дамадедва бигем бародарҳотона провожаткунӣ омадем. Бале ака. Дамадедва клуб О, билета чанқа харидин ака? 10400 харидам ака. Жуковский буд, админит кадан дамадедам. Бале, ай дамадедва мондан. Яъне айни замон бигем мардум ки камтар мерава, баъзе ҳо одам камай хел мешавад ки ай дамадедва ай Жуковский мемона ё ки ай Жуковский ай дамадедва омаден тафтиши ҳуҷҷат документ пурсидан ака. Акаҷон ам дани дар дақиқа бидан монд. Хай ма документом 100% бихи ягом чи накадан додан мунҷошта додарам бе документ буд. Ма гуфтам хай ам хали кор наёфт кор чи нашид қатчон муомила кардам мисоли гап хай ҳуй додам рафтам. Ягом гап чаб нест. Даже нама зала ҷандаем пур млеса ягом гап мо намега. Бале, ами мақсад ки тафтиши ҳуҷҷат ҳастай. Биёян ҳастай ҳолатҳое ки мепурсанд, ҳастай ҳолатҳое ки намепурсанд. Дар ҳолате ки документ пурсидан ҳаракат кунанд ки муомила кунанд, бигем адел набарам маншон накунанд ки ай рейс намонанд. Бале, бале ака. Хай ака мисоли гап ду кас буд фаҳмидан. Ма фаҳмонам чун ки мисоли гап хай кор накард, касал буд мақсад. Да гости зада чи транзит задаги буд миграцион шуд документ кара натонест ака гап рост регистрация кар. Ма хай на транзит задаги мамра личини овардам гуфт не ки гуфт хай хорошо гуфт барен гуфт дига ягом гап лишни ака назадан. Даже гуфт ки бра зали ажан да қабнам гуфт вадим хайм чи гуфт ки номара фамилия мадги тамом гуфт. Бале ака ҷон ами як ташки агар тафтиш кина номша мега дар ки ҷоям ки пурсан номи ҳавая меген мерен дигаро гуфт бра гуфт хабидан гуфт нам номара беги гуфт хуй метан мере ягом чи накак ма бо дар раҳма ишондан ки бай поем бра гуфт ин мардуми меомаде ки мегум дига не якам кадом қапашон вадим буга смена вай набоша. Не ака ҳама каса биен мардуми муҳоҷир ҳеҷ гап нест хай ки документ мардуми мерафтагида ягон камбудӣ нест. надорем ака. Бале ягон камбудӣ да мардуми меомадаги айни замон. хай ака намедонам оли айс наёмадам не ки айс рафтанда ягом ами ҳуҷҷат дошта бошӣ бе ташвиш. раҳмат шумо да барои баромад кардан тамошомон мекарди ака. Бале. биё ҳами хидам ҳама қамегум бо ами лайк ана меҷиқан хидат бугу кем биҷи қанки. Акара мора хела ёрдам кард ба деми тажаббур нададсем. Неки бачаҳо ҳама каса мира лайки чия бизани я подписаться прага. Чишкинем ака ма поделиться кненеш брава. Бале. раҳмат акаҷон. раҳмат барои шумо ки мора раҳра ишон. Гоше акаҷон. Ай даст номбия намефаҳмидагиш та то ҷое метонистагира мекунем акаҷон. Зинда боша. худованд ҳамин мардуми муҳоҷир дар ҷое бошад соғ саломат кор кунад ба паши падару модару зану фарзандшона бравад. раҳмат акаҷон.